شام قشلاقی میکنه بور از بور شدیم دستی غاز قطی دوجا دستری نوشتیم بشه قطی گپ زدم نگیره براتا سبزی را بیار ادنای خیلی کو گیریه کدام اومدگی باور که برد سلام علیکم علیکم خیلی براد سلامتی خوب کروساج زندگی خوب ساز با نستروی چه میشه از کجاها در کجاها بودی وقتی که ما شما رو دعوت کردیم در طرفی چی سیم واو جودا چیکار میکردی همونجا یا برادر فیروت کرده بودم هم طرف ده من خب کنم هم درن سیم ده نه همون طرف ده او جاکو میره یا نه نه راستی ریت که نه وابشه حاضرش ده وزیرش ده وابشه خیلی برات سوزی سلامتی خوب برنامه ما رو تماشا کردی کامشه قطی کی بود قطی بیایجی را تماشا کردم قطی سیوان را تماشا کردم خب همین دو تا بود با فکر تمام بود یا گلا برومدگی ایو معقول چی او پروفسور هم قیدی ها معقول چی او سوز بعد اشتراکچی یا برنامه ها هماش هماش چوب که گپ زدن ها اشتراکچی برنامه سوختم برات в общем تو با فکر برنامه را تماشا کردی که در اونجا بیوگرافیا نوشته بود نامو علیش کردیم نامشا پرسیش موندیم حسابی که سوالمون هرچ نمیشه کم تر گروس نگذشت برنامه‌مون ما تصمیم گرفتیم که پریکول شوخی سریوس نمیخواد لباش добавить کنیم خب ما مینداریم ایتا که تو برنامه ما اومدی برات سر میکنیم خب بگوید که یک چیزگاه بخشیش ما شما را امیگرانت گفتم روجت کنم یا خودمونسکی خب بگوید که خودمونسکی کی و در کجا تولد شده است و نام و نسب او چیست حسین فورزو سال 1998 28 ایول در شهر دوشنبه با دنیا آمده است به دنیا آمدگی بهترین سالی چند رپر شدین و کی بس کردن میخواین سال 2016 در کراچی افیسیالنی مقصد خیلی رپر شدیم اتاک سال 2015 میخوندیم رید کرده کراچی 16 یعنی یه حالتایی بود که شما علاقه باتل میبرمدین علاقه باتل میبرمدیم با ترکمونا پرستان گرفتیم اینترنت اتاک دیگه ترکو فقط برای خودمون بود مقصد بهترین کدام نمودی ورزش رو دوست میدارید ورزش همو فوتبال مقصد همین فوتبال میروان کم کم بچهای کوچه یکی میریم برای چی ما بعضا وقت فوتبال فایرد میکنیم مثال подписчикора желающего гуфтига по ягон бор муроҷиат намекунӣ ё намеои футбол ростига ман кор даем брат ҳамин сабаб ман 2 рӯз корум 1 рӯз одӣ хам ҳамин сабаб чӣ кор мекунӣ радно ака иш секретай гуфти гапое ки намехоҳам бугум кор мекунам яҷо беҳтарине ки дар як ҷое ки кор мекардӣ агар дар уҷа ман кор кунам ман фахр мекунам в общем наметавонам оҷ бас кардагӣ ба фикрам ҳажура кор мекардем ку чӣ ном дошт дар ашан дар кинотеатрш буд ҷиан ман кор мекардам ҷо чӣ ном дошт дар кайҳон амҷо агар ман амҷо ҷои тира кор мекунам фахр мекунам брат бовар ки ҷои зура ҷои зур ман кайҳон да кор мекардам оз дигар ҷуда кор кардистам ӯ авҷаша зурай чӣ барое ки ман як рӯз рафтам хати набуди обстановкаи кор бортон айдам ростига мара маъқул шид приятно айда май кор буромадам ай кайҳон фаҳмом хоб кадом намуди идро дӯст медоред ҳами иди рамазон зура сабаб рамазон қурбон хай мақсад ҳами иди рамазонро барои чӣ дӯст медорам барое ки ҳами чӣ хел бигӯм ин ҳами одаме ки мақсад рӯза мегирад ку ҳами одамое ки рӯза мегиранд ҳама каса мақсад чӣ бояд чӣ камбағалай ҳама гишнагиро ҳис мекунанд ҳамо ҳолат ҳама медонанд ки мақсад ҳама як хел айда ҳамо ҳолатда ҳама мақсад чӣ бояд чӣ камбағалай ҳама як чӣ дайда я состояние дай ҳамин чиз айни баъд сюрприз меша охир дада баъд ид меша баъд ужаин бои камбағалам идшон як айда мақсад чизе ки дар хона доранд дарои ҳама кушодагӣ чеҳраҳои ҳама кушодагӣ ҳама хандагӣ ягон каса хафа намекунанд ин ҳами ид мада маъқул аст беҳтарин хоб кадом фасли сол ба шумо бештар писанд аст ма дар рости гап ҳамаи фаслҳои сол маъқулай обычно ҳамин зимистон барои чи зимистон барои ки ҳамин барф меборад сафедияи ҳама маъқулай мада дигар кушода мешавад изура зимистон мада маъқулай ташаккур дӯсти беҳтарини шумо кист ма дута дӯсти беҳтарин дорам ҳардушон беҳтаринан фаррух ғиёс меган ҳардуш дар қазоқистонанд метавонӣ ягон чишон бигӣ зиндаву саломат бошед мо тамошо мекунад ба фикрите албатта ва ё мара тамошо мекунанд беҳтарин фаррух ва
غیاس فرای گولدن короче هر دشم رفرن هر دشم برادرام اشتیاق مقصد هیستوریای زور گذشتگی قطعی و خب خوشبختی زندگی رو شما داری کی و یا در چی میبینید؟ خوشبختی زندگی را چه بگم تا برادا امی خرسندی امی خونگی و دا مقصد گلانی مو خرسند باشن مقصد امی کوشش حرکت هایی که میکنیم فقط برای خرسند بدنی و یا خوشبختی زندگی را ما وقتی که اویلام خرسند باشه هوایو دا میبینم ما خرسندم خوشبختی شبرتان فرزند کنشتن انشاءالله میشوه یعنی در گرد اویلا و خورسندی اویلا رو دیده شما خورسند شما بهترین. خب شما میخواهید که در آینده فرزند شما با ریپ نیز مشغول شود؟ ریپ ما نمیخوام که فرزندی ما فقط چه میگن ریپ دا باشه فقط چه خیلی که مقصد ریپ همچون خوبی باشه مقصد چه خیلی که از من دسته در جای دیگه مای مقصد هم خیلی باشه یعنی در اول زندگی را بینه بعداً که خوب بشه بخونه بعد کاروچی برای که مقصد یک گپایی که براتان با ریپ با سومی ریپ کار کردن مقصد با سومی که ریپ میبیاد زندگی را پیش بردن نمیشه اما میخوام که اول زندگیش مستحکم کنه خوب کنه بعد ریپ نه پاتون ریپ لوبوی بریم میشوه. تشکر. در اویلا چند نفر هستید میتوانید نامبر کردن؟ 4 نفر. کی ها؟ پدر مادر ما زنم 4 کسی. اتاق یعنی که چیست خطون اگر بگیریم تی یک بچه در اویلا تمام دیگه یکم کس ما نیست؟ یک بچه ما. نقص. خب اگر شما کورسی باشین ما در بین برنامه من ارستانوف میکنیم و وای میریم سلوخویی که اومده گن گپ خبرایی که فهمیدگیم یا چیزایی که اویدی شما گفتگیم و شما نمیگیم کی شما رو هم خیلی گفته ما چیزی که فهمیدیم همون را به شما سوال میتیم امی سرازو ای نیداونش سر کنیم نیداون یک ویدیو را صورت دیدم و تماشاش نکردم صورت دیدم نوشته بود که امیگران چون امسی را قرات کرد چی گفتن این هم مسئله دار؟ نه ما شون قرات نکردم ما نسبتی وای آدم یگون چی گفتنی نیستم وای مقصد چه وای میتونم قرات شما دیدین که هم در روی همون صورت هم خیلی نوشتگی با سایتی ریپ پارتال بدروین در سایت ریپ پارتال در برنامه 2 مصر در صورتش نوشتگی که امیگرانت چون امسی را حقارت کرد قرات نکردم. خب تو همی آدمی که همی خیلی نوشتگی های چی گفتنیشه؟ خیلی ما چی میگم شبرتان مقصد نکنینم خیلی از همون ما باور دارم اما اکش عبازم همون ویدیو را تماشا نمیکنن در همون صورت هم بینه تماشاش هم نکنه نکی دمی پروستا بینی کو مقصد ده جهت میبینی نیتای دم میگن که چی گفته ای واقعا ما عهده دارم برای همه چیز تماشا کردم مثلا هم ویدیویی که بد کو ما عهده دارم تماشا کنم که بخدا وقت نشته اینم ایش برنامه برای همین ندیدم که تو نه در حقیقت گفته یا نه کدام حقارت نکردم ما یگان ریپر مقصد حقارت نکردم وای مقصد را دی پراسموتر براتان میمونن هرچی مقصد امیگران چون امسیره خیلی حقارت کرد ابتدی رادی پراسموتر چیکاری فروش هم میکنه رادی پراسموتر مقصد همون کدایده مقصد کسی خب تشکر انا بخشش پیش گپ نمیش تو پراسموتر شما مقصد همونجا دم یا دورم سالی 2018 بود 19 بود امی کارگرای ریپتیجی که می اومدن ویدیو سیومکا که میکردن بعد اکای دو دیخدو مقصد سوید میپرسن اکا چه کنیم مقصد چه کنیم که ویدیو پراسموتر بگیره اکای دو دیخدو میفتکی نومی زورمونه نومی زور بهترین خب به یک سوال هم دمی سوال با سوال پیدا شد مثلا ما هم چون خیلی اینطوره که ما در جای تخم اگر بگیرم کروچی نه من نه حقارت نکردم همون چیزا من همون چیزا حقارت نکردم لیکن می نویسن در مخالی روی کویر که وابشی ماریو شون امسی را حقارت کرد مخمه گندن تو اسم میکنم و میام مراجعت میکنم در ابتیجی یا یکی دام آدمی که همین چیزا نوشته مراجعت میکنم تو چی با میکره کردی وقتی که همین چیز حقیقت نداره مثال تو همین چیز در سر در فکر نامد که ترام بیای مراجعت کنی یا کی جلب کنی ما مقصد رو سیگاب یکم روز دیدم برات می گفتی خودت از گفتی یعنی ترام خبردار نبودی شه ما بخدا کو ازی کو واپشه کوینم خیلی یگان سایت پایت می سایت کو نمیدرم براتان راستی ما وقت نمیوم که مقصدم بدرم سایت کوم خیلی چه خیلی پیش میگفتم اینترس بدازی خیلی اینترس اونس براتان من نمیکوم مقصد سایت که کی مرا چی گفته در کجا چی میگه واپشه مقصد نه اسلوخی گفتی خود مقصدم خب بهترین یک سوال دیگه یک دو وقتا
короче байни ами хичонда прикол мекардан зато короче чен эмигрант батл накардаму боина рудам мегана барои эмигрант чанд батл кардаю чанда бой додаю эмигрант чанта батл барами эмигрант гуфтем эмигрант чанта батл кадай эмигрант короче дар батл хато накунам 14 та победа дора эмигрант 14 та победа дора эмигрант райдер да бой додай стёпа да бой додай ва бедил да бой додай абадада тамом 4 та Ҷалод. дора ҷалод вай гуфти гапое ки братан вай цензура вай ҳисоб накардан хеле чӣ меган хеле ранг падсудӣ шидагӣ буд вай ама ҳисоб накунем барое ки ма вай да бой надам ба ҳамҷо да чанд касе ки будак ҳамҷо так ты бридиша ма вая ҳамчун поражение ҳисоб намекунам 4 баъд фавик да эмигрант бой додай баъд ки 5 та шид бо нау пацам короче бетайёрӣ намедонам короче 6 та поражение дора 14 та победа 6 та поражение 14 та победа яъне ки ту 20 та батл бурмараги ам хеле ба фикрам хоб ё як саволи дига ака чизе ки шумо худам анализировать мекунем саволот метам да ба инда суҳбат мешава ку мисол баъзе батлеро ана 3-4 та батл мекунан ва дафъаи дига гонорар қатъи батл мекунан яъне сум талаб мекунану баъд батл мекунан чаро барои чи эмигрант 20 та батл кардагиай лекин агар ки гонорар қатъиан батл карда боша гонорараш пастай масалан ба мисли нафарое ки 4-5 батл қатъи гонорари зиёд талаб мекунан ба мисли ваё нест намедонам рости гап ма ами может батла серьёзно намеқапе чизе ки мехоҳӣ нишон додан да ин последнее время братан рости гапа бугумта ман последнее время аму тайёрӣ намедидам рости гап да ма барое ки чихе меган дидилагӣ будак барои мози батл матла амарад гуфти гапое ки даф кардам никалиш кардам хидмонски и беҳтаринай ма намехостам аммо аввал ма гонорар намегуфтам рости гап ма просто барои кайфи худам мекардам барои ма чиз кайф мекардам ташаккур ма барои чи шумо тахаллуси худтон алиш кардину худмонски монда ва худмонски чӣ маъне худмонски яъне ки братан инай хеле меган ку инай мавод на меган ки репи русский меган фаҳмед братан русский реп меган мақсад английский реп французский меган ба короче худмонски кадмушам братан чи таҷикский книша як мақсад худмонски меган ки инай чиз российский ай короче меган инаиш китайский меган иш хелийский меган короче ай мо худмонски яъне братан ай худмон ай мақсад ҳамаш чизои худмон ай барои чи ду худмонски кардиу пешравӣ нест дига худмонски кардам я альбом бировардам брат треки софира бировардам алам софиша гӯш кардем яке мошни бад альбом куҷо шид альбома бировардам ята партофтум дар эптиҷи сайда партум альбом ники хидмон результаташ чӣ хешид результат хеле хуб буд альбом ҳама ҳалай буд результаташ беҳтарин буд ма гап надорам ма гуфти гапои худам хеле ажидат накардеста будам результат соз рафтеста будак баъди вай баъди альбом ба бореска треки софира партум сози бад рафтеста буд баъд уже дига накардам хоб аҳамият метам охир вақто бисёр реперои нағз ҳастанд ё пайдо мешаванд мутаассифона ба mp3 пешравӣ карда натонистест яъне репи зур мехонанд вале мардум ба ёра гӯш намекунанд хоб чӣ совет медиҳӣ чӣ кор кунам бояд аки лучше ҳамин мақсад агар ки ҳамин шароитшон боша репери ки зур мехонад душӣ мехонад мақсад кайф мекунад гӯш кардагӣ шароитшон боша минуси авторски заказ кунанд бикунанд клип кунанд партоянд бовар дорам клип хубтар клип варианта чема mp3 мақсад ози уҷада мебуроя мақсад ким ки мебуроя уҷа медуроя мегӯяд чӣ хондаг боша баъд названи трекҳоро соз кунанд мақсад номои трек названия трек хоб ташаккур тобистонда батл мешавад мехоҳӣ иштирок кардан батли сол дар эптиҷи иша намедонам агар ки иштирокам кардам бовар ки жостки хидмонски аё биёр фарз кардем ки ту иштирок кардиву дар батли сол кира рӯпарӯ дидан мехостӣ дар якум батл ма гуфти гапое ки братан хидмонски уже ники алиш кардам уже чихе меган план ҳамаша ма алиш кардам ма дига уже фарқ надора ки давай примерно мегирем да батл маям эми биайлен мастерай шахирай фавикай 0 граммай
анqavda ман ки қати мехоҳӣ батл кардам фарқ надора примерно якта шақалам бугу намедонам кадомиш қади буғам ҳамин қадар одам як ки допустим ма мегирумем ки фавик ё ки мегардумем ки марио мегардумем ки ленд мақсад намешава ига бояд ман нагум барои ки марио ам бародара ленд ам бародара медонам ман ҳаматон мада бародарем намехом номи ягонташа бигирам мақсадам мо вақт худаш нишон мета оли бо як гапа ки касе боша ки боша оли бо иҷа як гапа ки братан иштирок кардани ма под вопрос ман фарз кардем гуфтум хоб бё як тарафш мемонем карочи дар барномаи мо як чизи вай пайдо шид интихоб мекунӣ яъне ки ман мегум ки мерседес ё бмв давай бмв хоб хона ё ки яхта хона ё ки яхта давай лучше хона хоб торт ё гӯшт лучше торт шава барон ё шон давай шон шава хоб абдурозиқ ё шон абдуроз ака бин братан оз бин абдурозиқ ё шон чистане фақат ту метони як ном бигири тамом оз бинда абдурозиқ ай ҷиҳати сам яъне ту як ном бигири бояд тамом я ном бигирам охи иш медони иш ҳофизӣ мехона иш реп мехона давай хеше ки абдурозиқ ё қадами қурбон конечно абдурозиқ хо абдурозиқ ё шон абдурозиқ лишта гап несарад просто анхеле бид ки як кантар ботра хушҳол кунему барномамон нақстар бигзара ман барои шон гуфтум барои ки оз ами репере ки мақсад дар ами репи тоҷик мақсад ами гирда атрофи чӣ да бигирем ҷумҳурӣ да бигирем мақсад шон мс мақсад мухлиси хича то озира қапидагиай дора анам хеле мақсад мустаҳкамай ҳолиам шон барои нами ана барон боша ҳозир трекҳои чотки кадистай беҳтарин трекҳо кадистай баронам мухлисои хича дора не ки мақсад агар ки 40% тоҷикистон полни мухлиси барон боша 60 шона беҳтарин инам хеле барои ки шон мсира мақсад мумкин баронам мумкин дар чина дар дигар тарафҳо нашиносанд допустим тарафҳои қишлоқҳо дам мумкин барона нашиносанд барон уже репери савримения мақсад трекҳои савримени мекунад ау тарафҳода хеле трекҳо шон қишлоқӣ мекунад редка ора мефаҳманд а шон боша трекҳое мекунад ки братан мақсад нами вақте гуфти уж савримени мекунад яъне ки шон қишлоқӣ не ту нафаҳмиди братан ост гӯш ку фикр бара ки барон трекҳои савримени мекунад ки мақсад трекҳои барона мақсад дар палянбаро шунидан мумкинае а трекҳои шона дар кӯчаҳо мешунавӣ хит кардӣ братан мақсад треки шона дар бозорам гӯш мекунӣ дар любой ҷорам гӯш кардан мумкин барона фақат дар калянбаро мақсад дуруни мошина хеле ҷода а треки шона дар дуруни троллейбус ам мебинӣ ки пацанда наушникош задаи гӯш карда рафтаистай ки хелай инам хелай да мақсад иды каса чхе бумта братан инам хелан ҳардаш короче давай скажем что Месси и Роналдо на еще сравнить на еще сравнить гонташ хай бы давай барнома да бигзарим ширина давай мерем давай барнома дар ҳаёт бо карам ҳодисаҳои ғамангез рӯпарӯ шудаед як гала як ташаи қа гуфта нақл кунам чхе бигумта кадомша нақл кунам ҳодисаҳои ғамангези ҳаёт мақсад бисёри бадан мақсад намехом ҳодисаҳои ғамангезе ки дар симя шидагиай мақсад вая нақл кардан намехом лучши давай дар зиндагии худам шидагиора ҳодисаи ғамангез ҳамон ҳолате буда ки вақте ки голденя бародар буд мақсад қазоқистон рафт гуфти гапое ки голденам бародаре ки короче музарда кайта кинои вай бузкадагема мирзо анаму брат қазоқистон рафт ту бовар ки накни мо шавхо кадаги нестем короче бо аму не мо аму шав бояд мерафта как сари мерафт рӯзи 21 уже палё доштак ҳамун рӯз короче шавхо ами рӯз шида короче хоб накадем
бля, чихекнем, туда шаушид, рафтем, короче, тараф пивозавод гаштем, туда-сюда, бо разбор шидем, дси ғоз қатида уҷа, бо вайора хай, короче, яни вакадем задем шумба, короче, рафтем, тарафи чи, рафтем хунай голден, шун шиштем фақат фикр, шавхов накадагем, сари хестем, вай, соат намедонам, 4 буд, 5 буд, вай гусел кадем, короче, рафтак, баъд аянам уҷа дар пеши аэропорт то пеши хонара то нагорнирам хеле ку қатия брачка будем хеле ку гирия када омадагем бовар ку брат гандайнам хеле вай додарам буд охиранг додар буд инсони беҳтарин инсон буд мақсад ҳамҷа гирия када омадагем бовар ташаккур хоб амира биёна бароташ беҳтарин хирсандӣ беҳтарин дар зиндагӣ вақте ки мақсад чихе бугум табратан вақте ки ами я ситуация шудаг буд дар хонаи хеле мешитем қатъи оила семейни мешинем ва короче як рӯз чӣ буд ёд надорам чи хеле рангам хеле праздникворӣ буд короче ҳамҷа да ҳама каса рафтем шитем дар хона чӣ праздник будам чизера ҷашн гирифтеста будем намедонам ҳама каса шитем ҳама хирсанд буд короче зури бад буд короче не забывай мекард короче ҳо занам буд ном чирам ҷа чи темаи будак братан ёд оварда натонистестам я вақте ки сарҷам бошем сарҷам будем мақсад ташкилияи рӯи миллиард будам хеле хурдаву хандидаву зури бад гузаштак унам рӯз буд фаромӯш намешавад хеле беҳтарин мо орзу дорем ки ҳамхеле рӯзо бисёртар шавад брат давоми саволомон чӣ орзуҳо дар дил доред ва ба кадом орзуҳо аллакай расидаед чӣ орзуҳо дар дил дорум дар дил як гала орзуай мақсад ма агар ки нашоти реп агар ки бигирем нашоти реп агар ки бигирем ма ами орзу дорум ки репи тоҷика братан ами ягон чихе бугум як рамуде бинум ки ами консерт боша мақсад ами ҳамаи реперо ҷамъ шидаги бошанд консерт ами трекҳои чотки шидаги бошаву просто ку ами халқ ами мухлиси реп ами 2-3 одам омадаги боша тамошо консертинам хеле 2-3 боша ки мақсад 2-3 одам омадаги боша ами 2-3 одам фақат як касаневу ҳамаро дастгирӣ кунанд нако хонаши нако хеле зури бад мешава хоб тамомаш лекин нагуфтем ки ба кадом орзуотон аллакай расидем ба кадом орзу расидем хай короче орзу доштем ки оилаи солим барпо кунем мақсад оиларо мустаҳкам кунем ай хела кам буд ё бироем ба орзуҳомон расидем хай студентем ина мақсад орзуи студент шидан буд хай короче шидем ина диплома мегирем бо беҳтарин меша ҷои кори соз гам хеле мехостум ки ягон ҷои кори соз биём ёфтем ина бо ба я орзуи дигар расидем хай бо ҳамаш мешава брат қариба ҳама орзуҳо дар расидаем бо як гала орзуи дигар дорум хай иншоалло ки мо орзу дорем ки орзуотон амалӣ гардад ами ай пеш ҳамаш рай бо мақсад ташаккур хоб эмигрант яъне худмонскӣ худашро дар реп рақами як гуфта метавонад хоб худмонскӣ худашро дар реп яке аз реперони машҳуртарин гуфта метавонад не барои чӣ барои ки мақсад барои машҳуртарин хита гуфтан бояд ҳаракат кунӣ бояд як ҳафта да мақсад як трек ақаллан бубурӣ ана ки ҳеч чиз ай тарафи шумо нест ин ҳаракатҳо значит ай тарафи шумо нест мақсад ман машҳуртарин гуфта наметавонам хидмат хоб репери рақами як ба фикри шумо дар тоҷикистон репери рақами як дар тоҷикистон ай ҷиҳати сермухлистарин айни ҳол бигирем айни ҳол ай ҷиҳати ҳаматарафа ай ҷиҳати ҳаматарафае ки кадестай баронай ай ҷиҳати сермухлистарин бугӯй мақсад мухлисош бисёрай шонай беҳтарин касанами ду одам ма гуфтум ку иша ба иш сравниват када намешавад ман на зидди акай берӯзум на зидди акай шаҳбоз мақсад ма ба акай шаҳбоз да вапше оли мақсад вапше мақсад ман ин нисбати ҳамун инсон ягон бадӣ надорам бо ман чӣ метавонам вай ҳақорат кунам бале темаро дидан ташаккур дар ҷодаи худатон бо кадом реперон рақобат мекунед рақобат
қати ягон репер. Примерно намчулам ра ман подписчикоша бигзарам просмотр. Не, и хели нест брат. Хай ягум хели дигаш. Масалан чӣ ягум хе рақобат нест, рақобат нест. Барои чӣ? Рақобат нашоти ягон репер нест. Не ки чӣ бигум рақобат нестаю, и хели чӣ астай. Ман мехоҳам ки мақсад як коре кунам ки мақсад ҳаму кадагӣ набоша. Қатӣ мақсад бовам мақсад ай реперҳои тоҷики худмо нестам брат. Мақсад ай чи ай дигар давлатай короче ман аму мебинам амра гӯш мекунам аму трека мегум о соз чотки ҷаша зурка дуҷаша тенчка диҷаша о мошнишидак бояд ҷадай хелда бояд мекад бо яке ак мақсад вай минус нестай чизоеш ки мақсад худам да аму ҷоеш ки ман худам нестам имшак бояд ҷашай хели мекад бояд ҷашай хели мекад хотя вай одам вообще мара намешносам намедонам ки ман ба худам брат хели мекоҳам да аму як каса гӯш мекунам ки рауфу файк меган аму ташаккур охирон суоли мо оид акай дуди худо чӣ гуфтани намедонам чӣ бигум доди худо сози бадай чива яго ваъди кардага як хабар омадаги буд ки гӯё ки доди худо туро айриптижи сир кардага не ростая не накардай доди худо сир накардай мара айриптижи охам хеле фаҳмидам не доди худо сир накардай мара айриптижи вохаб вообще мегӯ дабора акай доди худо кай доди худо созай мақсад ё тарафи хубиву тарафи бадиша хубиша бадиша биё мешава тарафи бадиш тарафи бадиш чӣ ози ман мегум та тарафи бади хай аку бадиам намешававу я вақт настроениёш набошам қатъи гап намезана тамоман фарқ надора ту ки короче фаҳмиди ту ки чӣ вообще гап настроениш набошад фарқш надора да ту ки чӣ гап намезана хай тарафи хубиш ами аки настроениёш тембоша қайди гап задан мегира брата чалча хуби дорад хуби бадишам хай хубиш ак мақсад хубиш беандоза гуфти гапо реперро дастгир ка хай не қадар мардуми бе хубиш да ту биё хубиш да ту мекунем савола хубиш чӣ хуби кадаги адама як гала хуби кадаги не як хуби кадагиш ки нами треки мерамадура чӣ кадаги буд клип кадаги буд як хуби бо хай мақсад дастгирӣ мекати тари метони кадай тари метони кадай вале бо як хуби дига яке мекуна охи насиб боша зилёни да решайне ки ту медони ки дар сиёмка иҷа зилёни неста чия иҷа сипсиёа ба худо сиёмкара мардум айрон мешан ё тиунаи чавика иҷа зилёни неста иҷа сипсиёа мегем ягон ташакки хеле ягон сурат гап нестай брат мо ай ҳама иштирокчиёмо хоҳиш мекунем до охир ки якта гапи мотиватсиони биган барои мо барои тамошобино в общем мотиватсиони боша он гапи хеле созу мақсад хай мотиватсия бута одам дада яди любой чида короче нашоди барнома бугум братан чӣ бугум хоҳи барнома хоҳе ки иштирокчиё да хоҳи дар ҳаёт хоҳи дар зиндагӣ хоҳи нашоти поча хоҳи нашоти даст чашм бини любой чи короче ами реперода я чӣ мехоҳам бугум брат мақсад касе ки ҳасти тамошо кардаси мора ту бовар ки ту метонӣ амаи кора карда агар ки чиза ту бихоҳӣ допустим мегирем Eminem ози тамоми дунё мешиноса некта ёд набурор брат ки Eminem ам ранги ту будагиай вай ам ранги ту одамай вай тонистак миллион одаморо дар худаш ҷалб куна турам агар ки бихоҳӣ ай Eminem да боло мешай ту метонӣ номбардори репи тоҷик бошӣ пешравита хонум ташаккури зиёд азор раҳмат фикр мекунед мотиватсия барои реперо будам амхе ва агар ки ба дигари тарафш бигирем барои мухлисое ки тамошо метавонанд репер нестан ва ёдам дахл дора яъне ки ҳам сухане ки гуфти ту метонӣ яъне ту метонӣ любой кас боша фарқ надора берунаи одамое ки ҳаракат кардестанд ки имрӯз нашидестай имрӯз напардо брат як картинкае ки хеле мақсад я пацан хеле як картинка манро тамошо кардагим гандаи хеле чихе меган маъқул шудага савзи кофтеста якасам хеле мезана мебурра савзира короче иқак савзи як дора яказ дига кофтеста вай савзира қабидаки ба ҳоли вай механда ки савзи ту нестай не ки дар таги замин шон ту савзи вай намеқадарай короче брат ту метонӣ агар ки любой кора бихоҳӣ метонӣ савзира биё родной
любой ширамет. ҳазор раҳмат брат, миннатдорем айта ки мо хоҳиш кардем ва рад накардӣ дар барномаи мо иштирок кардӣ. Як ҷаҳон сипос гуфти гапо ва дар ҳама кору фаъолияти шумо дар зиндагӣ дар ҳамаи тарафҳо шуморо муваффақият бурдборӣ хонем. Зинда ва саломат бошед Радной. Ба ин барномаи мо ба анҷом расид. Азор раҳмат.